аз 2 то 9 апрел дар саросари мамлакат фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони тоҷикистон доир гардид. Дар доираи фестивал озмунҳои гуногун аз қабили озмуни шеър, достон ва оҳангҳо, дар васфи ватан, озмуни беҳтарин иншо ва дигар озмунҳо гузаронида шуданд. Бо ин мақсад дар гимназияи рақами 2 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе чорабинии адаби фарҳангӣ роҳандозӣ шуд, ки дар он хонандагон аз худ фаъолнокӣ нишон доданд. ҳадафи асосии баргузории фестивали мазкур ин ҷалби насли наврас ба мутолиаи китоб, ташаккул ва такомули беҳтарин малакаҳои хониш, боз ҳам баланд бардоштани сатҳи фарҳанги иттилоотии кӯдакону наврасон, ҷавонон ва ба ин васила дар замири онҳо тарбия намудани ҳисси ифтихори миллӣ, ватандӯстӣ, гиромидошти арзишҳои милливу умуми башарӣ мебошад. Ба андешаи масъулин дар ҳар ҷое ки китоб аст, маърифат аст, фазои солим аст ва маҳз китоб ба ҳама торикиҳо равшанӣ мебахшад. Зеро китоб маҳсули ақлу заковати мардуми соҳибтамаддун, омили асосии ҳифзи фарҳанги миллӣ ва яке аз муҳимтарин воситаҳои маърифатнок кардани аҳли ҷомеа буда, қобилияти сухандониву суханрониро сайқал медиҳад. Доираи андешаву тафаккур ва ҷаҳонбинии инсонро васеъ ва ӯро ба роҳи дурусту зиндагӣ роҳнамоӣ мекунад. Бояд гуфт, ки ба роҳ мондани чунин чорабиниҳо насли наврасро дар рӯҳияи китобхонӣ, ватандӯстӣ ва ватанпарварӣ тарбия менамояд.